Ассалому алейкум бобои лангарӣ. Ин бародари мо аз дунё гузаштааст. Ина фарзандаш дар бари ма истодагӣ Нуралиҷон. Худованд ба ин бародари мо сабри ҷамил бита. Агар имкониятш боша бародарҷон 50 рублай 100 рублай амира дар каналтон мемондем, я дастгирӣ мешидем, мо маида ба Тоҷикистон ба ватанамон роҳӣ мекардем. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародаро. Ассалому алейкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародарои азиз, аз авлошка маълум аст ки дар чӣ масъала гап мезанем, суҳбат мекунем. Бародарои азиз, бародар мо гузашта шидай. Бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, кадомит ки зӯрат мераса ёрдам кунед, кадомит зӯрат намераса бародаро ёрдам накунед. Ҳеҷ гап надорам. Бародарое ки зӯртон намераса, бародаро ба хотири Аллоҳ лайк ва комментария монен, ҳамин навори моро тоест паҳн кунен. Бародарои азиз, иншоалло ки дар миш савоб шумоани хуш мешем. Бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ. Бародарои азиз, ман медонам дидестам мақсад ҳар рӯз чӣ гап рафтестай, чӣ гап бисёр шидестай. Бародарои азиз, шумо марам правилно бифаҳмед, когда дар ман муроҷиат мекунанд, дига ман не гуфта наметонам. Бародарои азиз, наметонам ки ман ин бародароро не бигӯм. ҳами писари ҳами падар қатъи писараш ҳардаш коркунӣ омаданд, хонаву дар ҳичи надошта будастанд. хостанд биёянд ки як хонаву дар кунанд, як мақсад, як зиндагии худшона обод кунанд. Ну мутаассифона омаданд, падараш аз дунё гузашта. Бародаро, яъне мардбачаи ранги мову шумо мардбачаи, алҳамдулиллоҳ ки бог времяш мешава ки дар қанати мову шумо алҳамдулиллоҳ ки чих места ҳар як таямё. Алҳамдулиллоҳ, ман боварӣ дорам. Бародарои азиз, бовар кунед, ман намедонам дига чӣ бигӯм. агар имконияташ боша ёрдам кунед, имконияташ набоша, бародари азиз, метонен ҳеҷ гап надора, лайк ва комментария бимонен. иншоалло ба амраи худо ҳамун бародарое ҳастанд ки алҳамдулиллоҳ ёрдам мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Бародарои азиз, Аллоҳ шоҳидай, Аллоҳ шоҳидай, пеши шумо дурӯғ гӯм, пеш Парвардигор дурӯғ гуфта намешавад. Бародаро, ман ҳар як наворе ки мепартиянаш алҳамдулиллоҳ аввал саҳми худман мегзаронам, баъд дар шумо муаррифӣ мекунем ки бародарои азиз, кадоме ки зӯртон мераса ёрдам кунед, дастгирӣ кунед. ман бародарои азиз миллион намепартам, ман ҳамин чени зурасам, яъне ки мегӯям ки қувват ба тавоноӣ. бароям қа бародарои азиз, ай ҳамада время, нами время як чизе ҳастае ки барои одамизод қиматтаринаш времяша. ҳам время ма сарф мекунам, ҳам саҳми худман мегзорам. бародарои азиз, алҳамдулиллоҳ. ҳамун хотир мегӯм тон бародаро, кадоме ки зӯртон бираса ёрдам кунед, зӯртон нараса ҳеҷ дар ҳаққаш як ҳафт дуо кунед. ин бародармон аз ноҳияи ҳамадонӣ будааста, яъне ки аз хубтараш московский бигем, шумо даравда медонед ки аз московский, яъне ки аз московский будааста. бародарое ки аз московский мешен, як ёрдам кунед, дастгирӣ кунед. бародара ба филм ки худтон мешиносен, комит ки мешиносенаш бинависонед комментарияда. бародарои азиз, бием бародар як дастгирӣ кунем. худо нигаҳбонтон боша, дар амони Аллоҳ бошед.